ҷиҳати аз наздик шиносоӣ пайдо намудан бо сифати таъмири шӯъбаҳо ва марказҳои ташхисии беморхонаи вилоятӣ ки аз таъмири капиталӣ ба тозагӣ бароварда шуданд, раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ва гурӯҳи корӣ таҳти роҳбарии муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Шодихон Ҷамшед боздидро ба амал оварданд. Дар ҷараёни бозӣ гурӯҳи корӣ сарравад аз шӯъбаи ҷарроҳии кӯдаконаи касалхонаи вилоятӣ дида намуда бо утоқҳои ҷарроҳӣ, уҷраи бандубаст ва уҷраҳои беморон аз наздик шинос шуданд. Шӯъбаи ҷарроҳии беморхонаи вилоятӣ бо маблағгузории Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз таъмири капиталӣ бароварда шуда, барои таъмиру тармими шӯъба 756 000 сомонӣ аз худ карда шуд. Шӯъбаи мазкур бо истифодаи уҷраҳои барҳаво ва таҷҳизоти наву замонавӣ мавриди ташхису табобат фаро гирифта шуда, маризон метавонанд дар ин ҷо бе ягон маҳдудият аз амалиёту ҷарроҳӣ гузаранд. Давоми 3 моҳи соли ҷорӣ дар шӯъба беш аз 650 нафар кӯдакон аз ҷарроҳии хатна бо истифодаи таҷҳизоти муосиру ҷадид гузаштанд. Ҳамзамон аз шӯъбаи эҳё ва беискунии касалхонаи вилоятӣ дида намуданд ки барои шӯъбаи мазкур низ бо кӯмаки Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон асбобу лавозимоти нави ташхисӣ дастрас шуда ба наздикӣ мавриди истифодабарӣ қарор хоҳанд гирифт. Барои таъмири шӯъба 298 000 сомонӣ пешбинӣ шуда, 46 000 сомонӣ мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои таъмираш ҷудо намуд. Гурӯҳи корӣ бо ширкати бевоситаи раиси вилоят аз хаймаҳои тобистона ки барои пешгирии пандемияи COVID-19 ҷиёзонида шудан дида намуда, мавзеъҳо ва утоқҳое ки барои таҷҳизоти гаронбаҳо ба мисли дастгоҳи истеҳсоли оксигени тиббӣ ва компютери томографию магнитии резонансӣ, аппаратҳои нафасдиҳии сонӣ ки ба наздикӣ ба беморхонаи вилоятӣ интиқол дода шуданд, аз назар гузаронданд. Дар ҷараёни бозид баъзе камбудиҳо ва норасогиҳои ҷойдошта ба назар расида, раиси вилоят ва муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рафъи чунин камбудиҳо ва мушкилот ба масъулини соҳаи тандурустӣ ва мудирони шӯъбаҳо дастурҳои мушаххас доданд. Иброз дошт ки Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар рафъи норасогиҳо бозам мусоидат намуда, кӯмаки худро дариғ намедорад. Филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун ки дар табобатхонаи вилоятӣ нав таъсис дода шуд, бо хизматрасонии 15 утоқи корӣ ки аз он 10 тоашон дар самти ташхису муоинаи хун фаъолият мекунанд, итминон меравад ки рӯзҳои наздик мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. Дар ҷараёни бозид аз ин марказ пешниҳод гардид ки дар ин ҷо 5 намуди ташхиси хун гузаронида шуда, муоинаи донор, ҷойгирифтани хун, коркарди хун бояд пурра амалӣ карда шаванд. Пас аз шиносоӣ бо вазъ ва шароити муассисаҳо ва ҷиҳозҳои ташхисӣ, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар аттестатсияи тахассусии кормандони соҳаи тибби шаҳру навоии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон иштирок намуда, аз маҳорат ва малакаи кормандон дар самти корҳо ва фаъолияти тиббӣ шинос гардид. Иброз дошт ки новобаста аз сину сол, кормандони тандурустӣ пас аз 5 солӣ бояд аз аттестатсия гузашта баҳри пешрафти кори тиббӣ тамоми саъю талошҳои худро ба харҷ равона созанд.